Бохта буд аз рӯи натиҷаи холҳо, яъне он навбат се раунд ба пуррагӣ талош карда буд. Ҳоло Муин Ғафуров акнун ба ринг мебарояд. Муине, ки 15 пирӯзӣ дорад ва ду бохт. Рақибаш, рақиби Муин Ғафуров, варзишгари бразилиягӣ Алеандро Иса, мактаби греплинг, мактаби ҷиу-ҷитсу, се карат унвони қаҳрамони ҷаҳони ҷиу-ҷитсуро ба даст овардааст. Вазнаш 62 кило, қадаш 1 метру 70 сантиметрро ташкил медиҳад. Аввалин маротиба дебют кард аз соли 2006, тариқи нокаут ду рақиб ва ҳолати submission мегӯянд, боғӣ кардан, 10 бор маротиба муваффақ гардидааст. Аз рӯи ҳалномаи доварон чор бор пирӯз шудааст, ду маротиба тариқи нокаут шикаст хӯрдааст, ду маротибаи дигар тариқи submission, ҳамон ҳолати буғӣ кардан, худ мубталои анамон буғии рақибон шудааст. Аз рӯи ҳалномаи доварон ду маротибаи низ шикастааст. Дар ширкати бонуфузи UFC баромад кардааст. Ҳамагӣ панҷ рақобат дар UFC гузарондааст, шурӯъ аз соли 2014 то соли 2016. Дар ширкати бонуфузи UFC бо ду пирӯзӣ ва се бохт онро ҷамъбаст кардааст. Шурӯъ аз соли 2011 то ин ҷониб дар ширкати One FC ё One Championship мегӯянд мубориза кардааст. Дар ин ширкати One FC шаш пирӯзӣ дорад, як маротиба мағлуб шудааст. Се маротибаи охирон пай дар пай рақибонро мағлуб кардааст. Яке аз варзишгарони беҳтарин, дуюмин дар феҳрист, беҳтарин варзишгари One Championship дар вазни ниммиёна ба ҳисоб меравад. Акнун бигӯем, агар ки набарди ҷиу-ҷитсу, мактаби ҷиу-ҷитсу бар муқобили самбои муҳорибавӣ, пас хато нахоҳем кард. Охирон маротиба ин варзишгари бразилиягӣ бо Раман Алварес мубориза бурда буд, тариқи submission, ҳолати буғӣ кардан, ӯро шикаст дода буд. Яке аз варзишгарони хеле ҳам номдори Россияро мағлуб кардааст, Юсуф Саъдуллаев. Ӯ яке аз варзишкорони хеле машҳур буд, ки ӯро дар One Championship 8 соли 2013 ин варзишгари Бразилия мағлуб кардааст. 35 сол дорад бразилиягӣ ва муҳим бошад, ҳамагӣ бо 22 сол бар муқобилӣ мебарояд. Яъне қариб бубинед, чанд қадар фарқият аст, зиёда аз 10 сол. Аммо Муин ба ҳамае нигоҳ накарда, охирон маротиба таъкид кард, ки ман омодаям. Ladies and gentlemen, and martial arts fans from all around the world, welcome to the most exciting global martial arts event, One Championship! Сараввал муаррифӣ аз Муин Ғафуров. And broadcast to over 1.7 Кунҷи кабуд Муин аст. potential viewers in more than 135 countries. It is One Championship, Kingdom of Heroes. So get ready for a night of non-stop martial arts action. And now, this match is three rounds of 5 minutes in a one Се раунд муқаррар шудааст ва ҳар раунд иборат аз 5 дақиқа. Introducing first, out of the blue corner, he is Сараввал blue corner ё кунҷи кабуд Муин Ғафуров муаррифӣ мегардад. 70 centimeters tall, holding a mixed martial arts record of 14 wins and two losses. Training out of Taj 15 пирӯзӣ, ду бохт барои Муин мебинанд. Таҷ Файтер. Please welcome Muin Tajik Муин Тоҷик. Gafurov. Акнун рақиби Муинро ба таври расмӣ муаррифӣ мекунанд. Out of the red corner, he is a BJJ world champion, standing Се карат унвони қаҳрамони ҷаҳони ҷиу-ҷитсу аст. mixed martial arts record of 16 wins and 6 losses. Training out of Evolve Рекорди ӯ 16 бар 6 аст. Brazil. Мактаби ҷиу-ҷитсуи Бразилия барои ҳамагон маълум аст, дигар ҳоҷат барои тафсир ва шарҳ нест. Леандро Иса ҳоло раунди аввал. When the action begins, your referee in charge, Mr. Yuji. Юҷи Шимада. Шимада акнун ҷуфтро даъват мекунад назди хеш ва рақобат оғоз мешавад. Қоидаҳое ки дар ММА мавҷуд аст ва зарбаҳои мамнӯъро ҳамчунин мефаҳмонад. Акнун гулдухтарони тайландӣ моро ба раунди аввал мебарад. Омода ҳастанд. Го, рафтем. Муин акнун аз кунҷи кабут аст ва Леандро Иса. Муин дар зарба задан, оҳо, бубинед, акнун Муин чанд зарбаи хешро ба кор бурд, аммо Иса низ бисёр кордон аст. Чусту чолоки Исаро, оҳо, ана ин ҳолати дигар аст. Муин набояд ки ӯро мегузошт барои афтодан дар замин, чунки мактаби ҷиу-ҷитсу бисёр ҳам хуб аст. Ана ин ҳолат барои Муин хеле ҳам мушкил аст. Муин бояд дар росто кор кунад, ҳеҷ гоҳ барои рақиб нагузорад, ки рақиб дар ҳолати партерӣ корро анҷом диҳад, вагарна кори партерии Иса хеле пурқувват аст. Бояд сараввал аз ин ҳолати мушкил худро барорад Муин. На, агар росто мубориза барад, Муин хубтар аст, фикр мекунам. Оҳо, Муин як навбати дигар рақибро мебарорад ва ҳоло бубид, худро дифоъ мекунад. На, дар ҳолати афтидан барои Муин мушкилӣ меорад. Ӯ бояд росто мубориза барад, аммо Муин ба ин нигоҳ намекунад, рақибро самти дигар ҳаво медиҳад. Имконияти барои зарба задан бояд хубтар буд. Муин акнун фосиларо нигоҳ медорад. Аллакай эҳсос кард, ки кор дар партер барои он рангин намешавад, аммо ин зарбаҳои ҷеб ва ҳукиро ба кор мебарад. Фосиларо дуртар мегирад, ҳоло наздиктар Иса мегардад. Ин унвони қаҳрамони ҷаҳони ҷиу-ҷитсу дар партер хеле кораш хуб аст. Бояд эҳтиёт бошад Муин Ғафуров. Оҳо, тариқи дасти чап Муин зарбаи қавиро ба кор бурд, аммо Иса бошад ҳанӯз ҳам дар ҷустуҷӯи Муин аст. На, ҳанӯз зарбааш ба ҳадаф намерасад. Муин аз ду самт зарба мезанад ва Иса бошад бисёр моҳирона корро ба пеш мебарад. Аз таҳи мана Зуҳурнур Муҳаммадов барои Муин маслиҳат медиҳад, аммо эҳтиёт ба ҳар ҳол барои Муин Ғафуров лозим аст, ки фосиларо нигоҳ дорад. Бале, як зарбаи хеле қавӣ, тамом. Ин офарин, ана ин аст зарбаи қавӣ. Муин корро анҷом дод. Тариқи дасти чап моҳирона ҳуки хеле ҳам қавӣ. Офарин, Муин! Мо боварӣ доштем ба Муин ва ин зарбаи ҳалкунанда буд. Зуҳур Нурмуҳаммадов, Атам Хокиров акнун ин Муинро аҳсан мегӯям. Бубинед, чӣ гуна зарбаи қавӣ буд тариқи дасти чап. Ҳоло мебинем ҳолати такрорро. Бисёр дасти рост корро анҷом дод. Бо дасти рост Муин як зарбае зад, ки рақиб ба аз пой афтид. Офарин, анамин зарбаи мардонавор ҳамин аст, зарбаи ҳалкунандае, ки номи тоҷикро нишон додааст. Бубинед ҳолати такрорро. Офарин, дигар ҳоҷат барои сабмишн нест. Ҳолати ба кор бурдан дар замин дигар ҳоҷат намондааст. Офарин, анамин интизор будем, дӯстони азиз. Анамин зарбаи ҳалкунандае, ки аз ҷониби Муин Ғафуров буд. Бозгашти қодиронаи Муин Ғафуров ба ONE Championship. Офарин, ана ин кор дигар аст тамоман. Бубинед, акси пешвои мо пеши Муин аст, парчам, муқаддасоти миллӣ, ба хотире ки мо ҳама зери ҳамин парчам мезанем, зери ҳамин парчам, ба хотири ободӣ, ба хотири пешрафт, ба хотири зафар, ба хотири пирӯзӣ. Ҳамин зарбае, ки ҳалкунанда аст. Мо аз Муин боварӣ доштем. Паҳлавонони тоҷик, варзишгарони асили тоҷик ҳамеша қова доранд.